ин шаби 17 рамазон соли 2 ҳиҷрӣ буд. лашкари хурде ба водии Бадр расид. онҳо барои ҷанг наомада буданд. онҳо танҳо мехостанд корвони тиҷоратии Қурайшро боздоранд. корвоне ки дар он дороиҳое буд ки қаблан аз мусалмонони Макка гирифта шуда буд. онҳо ҳамагӣ тақрибан 313 нафар буданд. таҷҳизоти кам доштанд. баъзеҳо зиреҳ надоштанд ва на ҳама асб доштанд. бисёре аз онҳо шутурҳоро бо ҳам тақсим мекарданд, яъне бо ҳам медиданд. аммо чизе доштанд ки аз ҳар силоҳу зиреҳ қавитар буд: имон. он шаб борон бар ҳарду лашкар борид. барои лашкари Қурайш заминро ба гили вазнин табдил дод. аммо барои муъминон он борони раҳмат шуд. он борон онҳоро пок кард, поҳояшонро устувор гардонд ва тарсро аз дилҳояшон дур сохт. барои расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам паноҳгоҳе сохтанд, на барои роҳат, балки барои муҳофизат. аммо эшон шабро дар хоб нагузарониданд. паёмбар дуо мекарданд, бозорӣ дуо мекарданд, то ҷое ки ридои муборакашон аз китфояшон лағҷид. Абубакр онро бардошт, бо эҳтиром бар китфояшон гузошт ва гуфт: эй расули Аллоҳ, бас аст. Аллоҳ ҳатман ваъдаи худро иҷро мекунад. чанд рӯз пеш ҳеҷ кас ин рӯйдодро интизор набуд. мусалмонон аз Мадина баромада буданд, то корвони аз Шом баргашта истодаро боз доранд. онҳо гумон мекарданд ки корвон хурд аст, аммо Абу Суфиён эҳтиёткор буд. ӯ савораро бохабаре фиристод ки бо суръат ба сӯи Макка ҳаракат мекард. он мард ба ҳарам ворид шуд, либосҳояшро даронид ва фарёд зад: эй Қурайш, молу сарвати шумо, Муҳаммад ва ёронаш корвони шуморо боздоштан мехоҳанд. Макка ба ҳаракат омад. Қурайш қариб тамоми нерӯи ҷангии худро ҷамъ кард. 1300 ҷангҷӯ, саворон, ҷангҷӯёни зиреҳпӯш, мардоне саршор аз ғурур. вақте ки фаҳмиданд ки корвон наҷот ёфтааст, бисёриҳо мехостанд баргарданд. аммо Абу Ҷаҳл рад кард. ӯ гуфт: не, мо ҳатман ба Бадр меравем. ва ҳамин тавр онҳо ба роҳ баромаданд. субҳи 17 рамазон лашкари мусулмонон саф орост. дар он тарафи водӣ лашкари бузурги Қурайш истода буд. ин дигар боздошти як корвон набуд. ин ҷанги зинда мондан буд. аз як тараф зиреҳҳои дурахшон, парчамҳои баланд, шумораи зиёд. аз тарафи дигар мардони камшумор, таҷҳизоти сода, аммо сафҳои устувор. утба овоз баланд кард: қаҳрамонони худро фиристед. ҷанг оғоз шуд. 3 мусалмон пеш баромаданд. ҳамза шайбаро кушт, алӣ валидро кушт, убайда ҷароҳат бардошт ва утба низ ба замин афтод. баъд аз он водии Бадр ба майдони ҷанги пурра табдил ёфт. лашкари Қурайш ба ҳамла гузашт. аммо баъд чизи аҷиб рӯй дод. تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. مؤمنان پیروز گشتند. در میان میدان ابو جهل هنوز می ایستاد. به نزد او ابن مسعود رسید. او گفت: آیا دیدی که الله چگونه تو را خوار گرداند؟ ابو جهل با تکبر جواب داد: من خوار نشدم. من تنها از دست مردم خود کشته شدم. به من بگو کی در این جنگ غالب شد؟ ابن مسعود جواب داد: الله و رسول او. آن روز در بدر یک حقیقت بزرگ روشن شد. غلبه به شماره نیست. غلبه به ایمان است و به دعای صمیمی.